пешвои муаззами миллат дар паёми навбатиашон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки санаи 28 декабри соли 2024 баргузор гардид, як нукоти хеле муҳимро арзёбӣ карданд. Гуфтанд ки занон эҳёкунанда, нигоҳдоранда, ҳифзкунанда ва муаррифкунанда ҳастанд. Ва дар ҳақиқат имрӯз он суннатҳо, он оинҳо, он расму оинҳое ки имрӯз баргузор мегардад, маҳз занону бонувон саҳми назаррас доранд. Ва дар ин масир Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола як қатор чорабиниҳо, як қатор фестивалҳо, як қатор озмунҳоро дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор менамояд. Ва ин аст ки чӣ хеле ки шумо қайд карден, бо мақсади ана ҳамон нигоҳдошти арзишҳои миллие ки сухан сари ин масъала меравад. Албатта имрӯз шурӯъ аз ана ҳамон якуми моҳи март дар сатҳи ҷумҳурӣ фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан, фестивал озмуни кадбонӯи беҳтарин ва ҳамзамон бо мақсади ана ҳамон муаррифии фарҳанги миллӣ, бо мақсади нигоҳ доштани арзишҳои миллӣ аксияи тоҷикона мепӯшем. Шурӯъ аз 1 март то моҳи май дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардида истодааст. Ва мақсад пеш аз ҳама, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, ана ҳамин муаррифии анъанаҳои неки аҷдодӣ аст. Ва имрӯз бубинед ки вақте ки занбонуи тоҷик ба бар либоси миллиро мекунад, чӣ қадар зебанда аст, чӣ қадар хоси миллати тоҷик аст. Ва ба ҳамагон ҳам маълум аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, фарҳангу забони миллатро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ карданд, то ки имрӯз ҷавондухтарони мо рӯ ба фарҳанги миллии худ биёранд, рӯ ба арзишҳои миллии худ биёранд, рӯ ба ана ҳамон анъанаҳои неки аҷдодии худ биёранд ва онро пос нигоҳ доранд. ташаккури зиёд. Воқеан ҳам имрӯз боиси ифтихор аст ки занону модарони тоҷик ин рисолати таърихии худро, ин рисолати бисёр ҳам бузургро бо сари баланд иҷро мекунанд. Яъне дар тарғиби арзишҳои миллӣ, дар тарғиби анъанаҳои суннатӣ, аз ҷумла оинҳое ки дар ҷашни Наврӯз амалӣ мешаванд, роҳандозӣ мегарданд, саҳми занону модарон бисёр ҳам арзишманд арзёбӣ мешавад. Ибтидо аз таври қаблан ёдовар шудем, пӯшидани либосҳои миллӣ, аз омади баҳор ба тан либоси миллӣ мепӯшанд, ба духтарони худ, ба ҷавондухтарон ин фарҳанги бисёр ҳам ғановатманду пурарзиши либоспӯширо талқин мекунанд, тарғиб мекунанд, то ин ки онҳо тавонанд посдори арзишҳои миллӣ бошанд. Ва мо дар оянда низ итминон дорем, бо боварӣ метавонем иброз дошт ки дар арсаи байналмилалӣ зан модари тоҷик ҳамчун муаррифгари шоистаи миллату давлат тавассути унсурҳои хоси миллӣ, арзишҳои хоси миллӣ метавонад нақши муҳим гузорад. Дар идомаи суҳбат мехостем роҷеъ ба аҳамияти ҷаҳонии Наврӯз чанде аз андешаҳои худро иброз доред, чун мо ҳамагӣ медонем ки Наврӯз фалсафаи бузург дорад ва фаротар аз ҷашн аст. Дар роҳгузари таърих ҳеҷ ҷашнеро мо ба амсоли Наврӯз наметавонем мисол биёрем ки дорои хуҷастагиҳои хос бошад. ташаккури зиёд. қабл аз ҳама ба ҳамватанони худ дуруд мегӯям ва ҳамаро бо Наврӯз табрик мекунам. вақте ки мо дар бораи Наврӯз сухан мекунем, албатта хусусан дар масъалаи ҷаҳонишавии Наврӯз дар ин ҷо хонохо симои пешвои миллат муҳтарам Амини Раҳмон дар пеши мо пайдо мешавад, ба хотири он ки маҳз бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Амини Раҳмон Наврӯз ҷаҳонӣ гашт. Агар мо ба таърихи ҷаҳонишавии Наврӯз нигоҳ кунем, албатта буданд кишварҳое ки то ҳамин дам имконият доштанд ки масалан онро ҷаҳонӣ кунанд, онро ба феҳристи масалан ҳам ЮНЕСКО дохил кунанд, ё ки масалан дар созмони милали муттаҳид онро ворид кунанд ки дар қатномон қабул шавад. Лекин дар давраи шӯравии Тоҷикистон дар иттиҳоди шӯравӣ буд, имконият надошт. Аммо
давлатҳои мустақиле буданд ки онҳо метавонистанд онҳо аз ҳавзаи фарҳангӣ буданд ки дар он ҷо наврӯз қатъ мегашт. аммо маҳз бо ибтикори пешвои миллат муҳтарами раҳмон ҳамин чиз амалӣ гашт ва бори аввал дар бораи ҷаҳонишавии наврӯз соли 1999 вақте ки 1100солагии давлати сомониён таҷлил мегашт, дар ҳамон ҷо пешвои миллат муҳтарами раҳмон дар ин бора сухан карда буданд. баъдан дар китоби тоҷикон дар онаи таърих аз ориён то сомониён ин афкори фалсафии сиёсии ҷаноби олӣ боз як бор дигар таъкид гашт ва баъдан дар чуноне ки мо медонем соли 2009 ин ба феҳристи дастовардҳои ҳари моддии фарҳанги башарият ворид гашта 19 феврали 2010 аз ҷониби маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид бо қатънома яъне ки пазируфта шуд ва аз ҳамон давра яъне ки мо оғоз кардем ба таҷлили ҳамин ҷашн. аввалин ҷашни бузурги ки дар тамоми кишварҳо иштирок карданд ин соли 2012 дар тоҷикистон рух дод дар шаҳри душанбе ва дар он конференс ва таҷлили наврӯзӣ зиёда аз намояндагони 40 давлати дунё иштирок карданд, 35 созмонои байналмилалӣ иштирок карданд ва баъдан яъне ки ҳамин анъана дар дигар кишварҳо ҳам ҷашн гирифта шуд ва имрӯз ба ғайр аз тоҷикистон дар 13 кишвари дунё ин ҷашни наврӯз ҳамчун ҷашни расмии миллӣ қабул карда шудааст ва бо як шаҳомати хоса албатта таҷлил карда мешавад. ва аз ин ҷо дар ин ҷо ман мехоҳам боз ёдовар шавам ки дар ҳақиқат як шуори маҳбуби мо муҳаммад ғоиб дар як шеърашон як мисра оварда гирифтанд тоҷикистон ватани наврӯз аст. инам сабаб дорад барое ки наврӯз падидае аст ки дар ягон ҷо тавлид бояд шавад ва тавлид шудагиаст он дар макону дар фазои ҳаётии тоҷикон гузаштагони тоҷикон. ба ҳамин хотир мо имрӯз бо итминони комил бояд бигӯем ки ватани аслии наврӯз тоҷикистон аст, макони наврӯз тоҷикистон аст. пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе бошад пойтахти наврӯз аст. ба ҳамин хотир масалан дирӯз 19 марти соли 2025 шашумин форуми байналмилалии бо номи ҷо ман чӣ мекунам наврӯзи душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангии сиёсӣ доир гашт ки инам бо ибтикори мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри душанбе ва хусусан бо саҳми беназири шаҳрдори муҳтарами мо Рустам Эмомалӣ баргузор гашт. имрӯз дар ҳақиқат пойтахти мо яке аз амтарин пойтахтҳо аст. кишвари мо дар радифи сегонаи давлатҳои амтарин ворид шудааст. ман фикр мекунем дар оянда вақте ки мо дар бораи ҷаҳонишавии наврӯз сухан мекунем ин ақидаи ман аст бояд ки дар маҷмӯъ ҷанбасти таҷлили наврӯзи ҷаҳонӣ бояд дар тоҷикистон шавад. ва мисоле ки дар дигар кишварҳо баъзан идҳоӣ мешаванд ки аз дигар кишварҳо барои тамошо мебиёянд. мо ҳам бояд дар оянда кӯшиш кунем ки як масири сайёҳӣ аз панҷакен то ба бадахшона кушоем бо номи шоҳрои наврӯз то ин ки тамоми ҷаноҳониён барои таҷлили наврӯз барои дидани наврӯз ба тоҷикистон ташриф биёранд ва дар ҳамин масири шоҳрои наврӯз ҳам аспдавонӣ чӣ хеле ки шумо пеш гуфта будед ҳам оростани дастархон хӯрокҳои миллии мо ва пойгаи масалан аспдавониву гӯштингирӣ ҳамаш дар ҳамин ҷо бояд ҳам дидан кунанд онҳо ва ҳам аз ин ҷо як таъсироти хубро гирифта баранд. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки аҳамияти чӣ хеле ки шумо гуфтед аҳамияти дигари наврӯз аз он иборат аст ки наврӯзи соли 2025 виҷагии худро дорад, махсусияти худро дорад. бубинед дар арафаи наврӯз интихоботи парлумони тоҷикистон баргузор шуд. ин далолат мекунад аз иттиҳод. худи калимаи наврӯз ин муродифи калимаи иттиҳод, ваҳдат, сулҳ аст. дар арафаи наврӯз байни тоҷикистон ва қирғизистон як созишномаи марзӣ яъне ки ҳалли масъалаи марз баста шуд ки инам як рӯйдоди хеле таърихӣ аст. инам аз ҳамон паёмади омадомади наврӯз хабар медод ва инак паго рӯзи 21 март рӯзи оғози рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мебошад. бубинед ки аллакай
чандин ташаббусҳои ҷаҳонии тоҷикистон ҳам дар ин ҷо яъне ки бо ҳамин наврӯз тавама ҳастанд. соли 2025 соли ҳифзи байналмилли ҳифзи пирахо аст ки ин ҳам яъне ки аз ҳамон сарманша мегирад ки ман дар ин ҷо таъкид мекунам ки далолат аз фарҳанги олии экологии миллати тоҷик, аз далолат шаҳодат аз фарҳангу аз маърифати баланди экологии тоҷикон шаҳодат медиҳад ва ман фикр мекунам ки агар мо якҷоя дастаҷамона кӯшиш кунем, мо ҳамин баъд аз дар даҳсолаи наздик дар ҳақиқат тоҷикистонро ба макону пойтахти асосии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ мубаддал мегардонем. дуруст аст, худи ҷаҳонӣ шудани наврӯз як таҳаввулоти бузурги фарҳангӣ дар тамаддуни башарӣ ба миён овард. яъне таваҷҷӯҳи тамоми оламиёнро ба урфу анъанаҳои миллии тоҷикон бештар кард ва давлатҳои ҳавзаи наврӯз ки наврӯзро бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил менамоянд ва мо итминон дорем, бовар дорем ки дар оянда низ тоҷикистон ҳамчун меросбари асосии ҷашни байналмилалии наврӯз барои боз ҳам афзун гардидани он ҳудуде ки наврӯзро таҷлил менамояд, зиёд гардидани ҳудуде ки наврӯзро таҷлил менамоянд ва бештар роиҷ гардидани анъанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар саросари олам талош меварзанд ва дар пайи татбиқи барномаҳои мушаххас, низому усули корбарии хос мо метавонем ки шоистатар ва бо арзиштар наврӯзро ба оламиён муаррифӣ карда бошем. дар ин қисмати суҳбат мехостем дар робита ба нақши ҷавонон дар таҳкими дӯстӣ, дар баргузории мусобиқаҳои варзишӣ дар айёми ҷашни наврӯз ва он фестивалу барномаҳои пуршукӯҳи фарҳангӣ ки дар ҷараёни тантанаҳои наврӯзӣ баргузор мегардад, чанде аз андешаҳои худро иброз доред. махсусан роҳандозии фестивали байналмилалии ҷавонон таҳти унвони наврӯзи ҷавонон ки мизбонии онро тоҷикистон дар ихтиёр дорад ва ҷавонони беш аз 26 давлати дунё ба тоҷикистон ташриф оварданд ва аз тантанаҳои ҷашни наврӯз бархурдор мешаванд. дар ин хусус нигоҳи шумо чӣ гуна аст? ташаккури зиёд. қаблан мехостам аз ин фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми тоҷикистони азиз ва хоса тоҷикони тамоми дунёро бо ин наврӯзи оламафрӯз табрик гуфта барои онҳо сиҳатию саломатӣ ва осмони софи боғубори тоҷикистони азизро ки имрӯз мо дар як фазои амну осоиштагӣ зиндагӣ дорем таманно намоем. воқеан хеле дуруст мегӯед ки имрӯз дар тоҷикистони азиз мо тавассути нақша чорабиное ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат имрӯз манша мегирад кумитаи корбоҷонон дар ҳамкорӣ бо дигар вазорату идораҳо чорабинии хеле бошукӯҳро дар кишвари тоҷикистон маркази тоҷикистони шаҳри душанбе оғоз гардид ва имрӯз дар минтақаи вилояти суғ яъне ки шаҳри ноҳияи вилояти суғ идома дорад ва дар он ҷавонони тамоми дунё дар зери баргузории ҷашни наврӯзӣ ба ҳам омаданд ва онҳо тавониста истоданд ки аз урфу одат ва анъанаҳои мардуми мо бархудор гарданд. воқеан барои мо хеле муассир буд ки вақте ки мо даъват кардем аз тамоми минтақаҳои кишвар хоса аз давлатҳои мутамаддин ва дигар давлатҳои ҳавзаи наврӯз ва берунтар аз он даъватро пазируфтанд ва имрӯз меҳмонӣ ин чорабинӣ бошукӯҳ гаштанд. воқеан дар рӯзи аввали баргузории он дар шаҳри душанбе чорабиниҳои ҳам сиёсӣ ва ҳам нуқтаи назари экологӣ ки вобаста ба ҳифзи пиряхҳо буданд доир гардид ва андешаҳои яъне ки вобаста ҷавонон вобаста ба наврӯз ҷашни байналмилалии наврӯз иброз гардид, бештар ошно доштанд ва вақте ки мо ба онҳо дар бораи анъанаҳои наврӯзӣ мегуфтем, вақте дар бораи шаб вақте ки сайругашт мекардем дар бораи иншоотҳое ки имрӯз дар шаҳри душанбе тавассути меҳнатҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат хоса шаҳрдори шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ яъне ки рӯи кор омадан вақте ки аз нерӯи ғайрати ҷавонӣ барои мо хеле фараҳбахш буд ва воқеан вақте ки мо дар бораи наврӯз суҳбат мекунем манам ба андешаи ҳамсуҳбатони худ ва дигар нафароне ки қаблан инҷо суҳбат карда будам хоҳистам яъне ки наврӯз
یک جشنی است که فراتر از کشور تاجیکستان است و واقعا وقتی که ما درباره ملت تاجیک صحبت میکنیم پیش نظر جشن‌های میاد که معرفی کننده و اون مشاهدت میکند که واقعا ملت تاجیک یک فرهنگی خیلی بوی و غنی دارد که طول قرنها به خود گرفته است و ما از جوانان دوران صاحب استقلال فکر میکنم در یک زمان عمر به سر میبرند که لحظه های طلایی ملت واقعا به سر میشه، چون که با توسط آنه که پیشوای معظم ملت این جشن را توانست که برای ملت باز هم از نقطه نظر دیگر معرفی نمایند و وظیفه هر یک جوان امروزه است که در بر آن نقشه های سازنده حکومت کشور راست ایستاده، یعنی که ترغیب کننده نوروز بین الملل باشه و چقدر که پیشوای معظم ملت در برآمدهای خود گفته بودند، یعنی که جشن نوروز جشنی است که فرهنگ انسان پرورانه دارد و همزیستی آسایشته رو و در ضمیر انسان یعنی دوست داشتن طبیعت بیدار می‌سازد و وظیفه هر یک جوان از آن است که باید که این جشن رو همچون وسیله دوستی ترغیب نماید و همکاری های بین المللی رو ترغیب کند و همین است که کمیته کار با جوانان چون این چاره‌بینی با شکوه رو دایر نمود و فکر میکنیم که ما اون هدف هایی که در پیش گذاشته بودیم، یعنی ترغیب نمودن عنعنه و سنت های نوروزی، نشان دادن آن هفسین و هفشین چاره‌بینی هایی که برای هر یک چیز و چیزی علاوه بر اون است که وقتی که اشتراکچیان ما نه تنها در چاره‌بینی هایی که سطح ناحیوی و شهری و جمهوری بودن، بلکه مهمانی خاندانی در منطقه مسیری که اونا خبر داشتن خبر داشتن و اون وقتی که میدیدن که این سنت های نوروزی رو در دهه و شهرها مردم ما یعنی که پاس میدارن و اون سنت های نوروزی که از سمنک و هفسین و هفشین برای اون مراد میگه و چیز مهمتر وقتی که پیشوای معظم ملت میگه که هر نفر بیاد به تاجیکستان گذر کند. امروز ما در هر گذری که شهردش نظر میکنیم ببینیم که سیاحان بسیار شدن. بله. واقعا سخنان پیشوای معظم ملت بهترین تبلیغ کننده هم سنت های نوروزی هستند و هم تبلیغ کننده تاجیکستان چه کشوری سیاحی هستند. ما برای ما خیلی افتخار است. فکر میکنم که در آینده ما میتوانیم که باز هم صحیفه های نوی رنگین تر رو برای تمام اهالی دنیا شده تر کنیم و ترغیبگر سنت های نوروزی برای مردم کشور و خاص جهانیان باشیم. تشکر. و این لحظه ها امکان هست که باز هم گزارش آماده نموده همکارانمون رو از شهر وحدت با هم تماشا نمیم. پس آن صحبت ما باز هم با مهمانان ادامه خواهد یافت. مرحبا. نصب شعار و آویزه های تجسم کننده که امروز در مرکز شهر نزد تشکیلات و کارخانه، شفت شاهراها و روستای و دهات امروز نصب گردیدند بازگوی آن است که با دیار زیبا منظر تاجیکستان از آن جمله شهر وحدت بهار نازنین نوروز خجست‌سپای قدم مبارک خویش را گذاشت. با افتخار از جشن نوروز خجست‌سپای امروز در شهر وحدت پی آبادکاری ها همچنین چاره‌بینی های فرهنگی برگزار گردیده ایستاده است که این بازگوی آن است که امروز خرد و بزرگ ساکنان در مجموع اهل جامعه شهر جشن نوروز عالم افروز را در سطح بلند با شکوه و با نشاط و خرسندی استقبال می نمایند. جشن نوروز یکی از جشن‌های باستانی بوده، تاریخ زیاده از 6000 ساله دارد و در دوران صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان با ابتکارات پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن نوروز با همه فضیلت و سنت‌هایش در تاجیکستان زیبا منظر چی در خانه چی در کاشانه و در روستا و شهرک متنتن جشن گرفته می شود. برگزاری جشن نوروز عالم افروز با رعایت فضیلت‌های خاص بهاری که امروزها از جانب زنان و دختران هنرمندان شهر وحدت در شهرک و روستا، کارخانه و مؤسسه و محله‌های اهالی‌نشین دایر گردیده ایستاده است، گواهی از آن می‌دهد که اهل جامعه شهر این جشن ملی را با رعایت رسم و آیین و سنت‌های مردمی در سطح بلند دایر می‌نمایند. تازه و آزاده نمودن خانه و کاشانه یکی از فضیلت‌های خاص نوروز جهانی میباشد. یکی از فضیلت‌های فصل بهار و عید نوروز که همه ساله ما جشنش میگیریم در سراسر جمهوری
ин тоза ва нигоҳ доштани хонаву дари хеш мебошад, ки мо ҳар як камон бояд тозаву озода нигоҳ дорем хонаи хешро. ана фасли баҳор низ омад. иди наврӯзро ҳама каса ҷашн мегирем бо шодию суруд. фазилати дигари ҷашни ҷаҳонии наврӯзи оламафрӯз шодбошии кӯдакону наврасон ва хурсандии онҳо аз омадани фасли зебои сол баҳори нозанин ба ҳар хонадон муждарасонӣ менамояд. бо фарорасии баҳори нозанин пеш аз ҳама гулдухтарон ба ваҷд омада миёни ҳам шеру дубайтӣ ва таронахонӣ менамоянд. аз ин ҷо бармеояд ки пиру барно ин ҷашни миллиро бо хушнудиву шодкомӣ истиқбол менамоянд. омода намудани таомҳои миллӣ дар фасли зебои сол баҳори оламафрӯз аз суннатҳои хоси наврӯз дониста мешавад. наврӯз яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллии тоҷикон ба ҳисоб рафта дорои таърихи ҳазорсолаҳо мебошад. дар таърихи фарҳанги мардуми мо ҳеҷ як анъана ва расму оине чун ҷашни фархундаи наврӯз азизу арҷманд ва кӯҳантар нест. наврӯз ифодагари арзишҳои миллӣ ва суннату анъанаҳои қадимаи тоҷикон ба ҳисоб рафта аз замонҳои қадим марҳилаи зиёди пурпечутобро убур карда то замони мо омада расидааст. дар замони соҳиби истиқлолӣ наврӯз ба ҳайси ҷашни миллӣ дар сатҳи давлатӣ бо шукӯҳу шавмати хос таҷлил карда мешавад. боиси хушнудист ки мардуми кӯҳанбунёди тоҷик тавонист ҷашнҳои муқаддаси миллиамон наврӯз, меҳргон ва садаро дар тӯли асрҳо нигоҳ дошта то ба имрӯз баркамол ва онро ҷаҳонӣ гардонад. ҷашни наврӯз арзишҳои чун сулҳ, оштӣ ва ҳамбастагиро тақвият дода бо ин васила дӯстиву ҳамбастагии қавму миллатҳои гуногунро зиёд менамояд. наврӯз дар тоҷикистон бо шарофати истиқлолият шукӯҳу шавмати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфт. бо ташаббуси хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳар сол дар тамоми марзу буми ҷумҳурӣ наврӯзи фархундапай ва оламафрӯзро дар сатҳи баланд пешвоз мегиранд. маҳз ин иқдоми накӯҳ боз як бори дигар анъанаҳои миллии моро рӯй ба бедорӣ ниҳод ки солиёни зиёде дар кишвари азизамон бо шуҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар рӯзҳои наврӯз ва соли нав мардумон ба аёдати беморон бираванд ва ба ниёзмандон дасти ёрӣ дароз бикунанд. дар баробари ин ҷавонон бояд аз самараи меваи илму маърифат баҳравар бигарданд ва пайваста пайи пажӯҳиши донишҳои нав бошанд ва ҳурмати эҳтироми волидайн ва устодонро ба ҷо биёранд. ҳамин тавр наврӯз ҷашнест ки мавзӯи сарфакорона истифода бурдани об, тозагии он ва саломатии инсонро талқин намуда, инчунин ваҳдату сулҳу вафодорӣ ва ҳамбастагии мардумони кишварҳо ва халқиятҳои гуногунро дар худ таҷассум намудааст. пас наврӯз як ҷашни башарист ва баҳору нав шудани сол барои тамоми мардумон яксон меояду хушҳолӣ меорад ва ба одамон таъби баланду рӯҳи тоза мебахшад. дар маҷмӯъ наврӯз ҷашнест ки дар худ тамоми ҷанбаҳои фарҳангиву сиёсиро гирифтааст ва некутарин русуми башариро дар худ таҷассум намудааст. ҳамин тавр имрӯзҳо дар ташкилоту муассиса, марказҳои хизматрасонӣ, деҳоту рӯстои шаҳри ваҳдат наврӯзи ҷаҳониро хурду бузург, кормандони касбу кори гуногун, тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ, хонандагону донишҷӯён, наврасону ҷавонон хуш пазируфта бо доиру баргузор намудани чорабиниву тантанаҳои бошукӯҳу идона дар сатҳи баланд истиқбол менамоянд. идомаи барномаи ҷашнии наврӯзи тоҷикистон аст. тамошобинони иззатманд, дилбар, наврӯз воқеан ҳам ба як падидаи ҳувиятсоз имрӯз табдил ёфтааст ва мардуми тоҷик
бо ифтихори баланди ватандӯстӣ, бо эҳсоси гарми хештаншиносӣ онро таҷлил менамоянд, ки инам бешак дарак медиҳад аз хуҷастагиҳои Наврӯз, аз он анъанаҳои неки Наврӯз, ки барои инсондӯстӣ, барои тарғиби арзишҳои волои инсонӣ раҳнамун шудаанд. ва Юсуф, як чизи дигар боиси ифтихори мо буда метавонад, ки дар чанд соли охире ки ҷашни Наврӯз хело ҳам бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мешавад, диққати бештари меҳмонони хориҷиро, сайёҳонро ба ин ҷашн мо ҷалб карда метавонем ва дар ҳамин шабу рӯз ҳам чанд рӯз пештар ҳам ва то интиҳои ҷашни Наврӯз аллакай сарзамини мо меҳмонони зиёдро аз давлатҳои гуногун истиқбол гирифтааст, ки онҳо бо хатсайрҳои махсус дар гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон бо ошно шудан ба анъанаҳои хоси наврӯзӣ аллакай сайру сайёҳати хешро идома дода истоданд. ва мо итминон дорем, ки тамоми сайёҳоне ки ташриф меоранд ба Тоҷикистон дар фасли баҳор, хоса дар ҳамин рӯзҳо ба ватани Наврӯз ташриф меоранд ва онҳо барои ошноӣ пайдо кардан, бештар аз нав дидан ё ин ки аз наздик дидани анъанаҳои наврӯзӣ ба Тоҷикистон меоянд ва албатта вақте ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сайру гашт мекунанд, дар тантанаҳои ҷашни Наврӯзӣ иштирок менамоянд, худ воқиф мегарданд, ки Тоҷикистон бешубҳа, бемуҳоббот ватани Наврӯз аст. ва меҳмононро бештар аз ҳама ҳамон анъанаҳои хоси наврӯзӣ, хӯрокҳои миллии мо ҷалб карда метавонад ва бонувон низ зиёд сай менамоянд, ки беҳтарин навъи хӯрокҳои миллии тоҷикиро дар хони наврӯзӣ гузоранд, то ҳар як меҳмоне ки ба сарзамини мо меоянд бо хӯрокҳои миллӣ ошно шаванд. Чанд сухан дар ин бора мегуфтед? яке аз анъанаҳои неки наврӯзӣ ин пеш аз ҳама оростани дастархони ҳафсин ва ҳафшин, ки бо рамзи мана суманак ва аз оғози ана ҳамун омода намудани суманак, ки бонувон бо як шавқу завқи хеле баланд тайёр мекунанд ва омодагиам мебинанд. ва имрӯз бубинед чӣ хеле ки дар инҷо шумо қайд кардед, аллакай дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса занону бонувон ин ҷашни бузургро, ҷашни таърихиро ҷашн гирифта истоданд ва кумита низ дар ин масир бо усули деҳа ба деҳа, маҳал ба маҳал, бо мақсади ана ҳамун ҳифзу нигоҳдошти арзишҳои миллӣ, бо мақсади анамун эҳёи таъомҳои миллӣ, хӯрокҳои миллӣ ва боиси ифтихор ҳам аст, ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ ана ҳамун ҳунарҳое ки аз байн рафта буданд, он хӯрокҳои миллие ки қариб аз байн рафта буданд, аз нав эҳё гардиданд, аз нав рушд гардиданд ва имрӯз мо занону бонувон пеш аз ҳама бояд ки талқингар, муаррифгари ана ҳамун арзишҳои миллии худ бошем, нигоҳдошти ана ҳамун расму оинҳои миллии худ бошем ва бештар имрӯз занону бонувони мо имрӯз рӯ овардан ба ана ҳамун таъомҳои миллӣ, арзишҳои миллии худ, расму оинҳои миллии худ ва дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз бубинед, ки чӣ қадар духтарони мо, чӣ қадар занони мо хӯрокҳои бо пухтани хӯрокҳои миллӣ, бо пухтани суманак, оши бурида, сиёҳ алаф, ки фасли баҳор худ ана ҳамин фасли зебоӣ аст, фасли покизагӣ аст ва занону бонувони мо бубинед чӣ қадар дар баробари пухтани хӯрокҳои миллӣ ба корҳои ободониву созандагӣ рӯ оварда истоданд ва дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аксия таҳти унвони зан ва зебоӣ роҳандозӣ гардида истодааст, ки ин ҳама шаҳодат аз ана ҳамун истиқлолият аст, шаҳодат аз ана ҳамун таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат аст, ки имрӯз такя ба занон доранд. Имрӯз маҳз дар замони истиқлолият мақому манзалати занону бонувони мо хеле баланд бардошта шуд. дар робита ба дар як фазои амну осоишта таҷлил намудани ҷашни Наврӯз, ки барои мо тоҷикон як дастоварди бузург аст, ки имрӯз дар фазои орому осудаи меҳан ҷашни байналмилалии Наврӯзро истиқбол мегирем. чанде аз андешаҳои худро иброз медоштед, яъне аз тантанаҳои ҷашни Наврӯз дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат?
ташаккури зиёд. Албатта ман фикр мекунам ки ҳатто вақте ки мо сафарҳо мекунем дар бораи Наврӯз агар ки сухан кардем, ҳатман ҳамон сомиёни мо Тоҷикистонро тасаввур мекунанд. Тоҷикистон ва Наврӯз дар нигоҳи ман ин як чизе ҳастанд ки муродиф ҳастанд, тавъан ҳастанд ва ба хотири чӣ? Ба хотири он ки дар ҳамин ҳама он анъанаҳое ки дар Наврӯз ҳастанд ва имрӯзҳо эҳё мегарданд, тамоми унсурҳои муносибати инсон бо табиат мавҷуд аст. Агар аз нуқтаи назари илми ҳастишиносию антология нигоҳ кунем, миллати мо тавонист дар натиҷаи як муомилоти хуб бо табиат як фарҳанги хеле олии башариро рушд диҳад ва бубинед ки анамон анъанаҳое ки ё ки он ташаббусҳое ки мо дорем, ташаббусҳо нисбати ҳифзи манбаъҳои обӣ, истеъмоли оби ошомаднӣ ва одилона тақсим кардани ҳамин манбаъҳои обӣ, онам сарманша мегирад аз ҳамон анъанаҳои мо, аз ҳамон Наврӯзи мо. Чунки бубинед ҳатто рӯзи 21 март ин рӯзи расмии агар таҷлили Наврӯз дар бисёр кишварҳо бошад, дар мо ҳам ҳаст ва дар ҳамин рӯз мо рӯзи байналмилали ҳифзи пирахоҳам ба яъне ки минбаъд таҷлил мекунем ва ин албатта ба мо имконият додод ки мо як фарҳанги хеле бузургро, фарҳанги бузурги тоҷикиёнро эҳё намоем ва ман фикр мекунам ки Наврӯз ҳамчун Наврӯз аз таҳти дил самимона маҳз дар Тоҷикистон қайд карда мешавад, чунки ҷону ҳастии мо аст. Ва вақте ки мо Наврӯз мегӯем, ҳамон лаҳзае ки калимаи Наврӯзро ба забон мегирем, як рӯҳияи шодӣ, фараҳмандӣ моро фаро мегирад ва бубинед ки ҳама бо як эҳсоси баланди ватандӯстӣ, ватанпарварии онро ба таҷлили он тайёрӣ мекунад. Дар хонаводаҳо, дар муассисаҳо, яъне ки шанбегиҳо гузаронида мешаванд, тамиз карда мешавад гирду атроф. Як анъанаи хуби дигари ман фикр мекунам ин миллати мо аст ки инам ба Наврӯз пайванд аст, ин шинондани дарахтҳо, сабз намудани қитъаҳои холие ки ҳастанд ва моҳи март як акси хеле бузурги шинондани дарахтҳо дар тамоми кулли ҳамин ҷумҳурии мо рафта истодааст ки албатта ин ҳам саҳми мо аст дар таъмини экологияи ҷаҳонӣ ва ҳам дар рушди барномаи ҷаҳоние ки мо бо энергияи сабз, истеҳсоли нерӯи сабз мегӯем ва дар ин ҷо Тоҷикистон пешқадам аст, ҷойҳои аввалинро эғом мекунад. ва албатта агар аз нигоҳи нуқтаи назари илми арзишиносии аксиология гирем, як унсури хеле муҳими ҳувиятсози миллати мо мебошад. ва инро аз мо тоҷикон ягон кас канда гирифта ҷудо карда наметавонад. ва ҳатто бубинед чанд сол пеш ман диққат додам, ҳатто роҳбарияти Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ҷаҳонионро бо Наврӯз муборак, яъне ки бо ҳамин шиёр табрик карданд, чунки ин сиф ҳам падидаи тоҷикӣ аст, ҳам падидаи Хуросон замин аст ва ин ифтихор аст. Мо ифтихор мекунем ки ҳамин Наврӯз бо исми тоҷик марбут аст, ҷудо нашаванда аст. ва вақте ки аз ҷониби Тоҷикистон ин ташаббус пешниҳод шуду ва қабул карда шуд, ин як иқдоми як бигем ки амали мантиқӣ буд. агар ки мо накунем, дигар кӣ мекард? ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки дар ояндаам, дар ояндаи наздикам боз ҳам бештар кӯшиш кунем, боз ҳам тавонем бо воситаи таҳқиқотҳо нисбати ин падида, яъне ки падидаи хеле бузург аст, ҳам сиёсӣ аст, ҳам падидаи геофарҳангӣ аст. имрӯзҳо таъсири Наврӯз, таъсири Наврӯзи тоҷикон ба тамоми минтақа расида истодааст ва бисёр анъанаҳое ки имрӯз дар фарҳангҳои дигар миллатҳое ки ҳамсоя ҳастанд, ино ҳамаш аз ҳамон Наврӯзи тоҷикон манша мегирад ва онҳо инро қабул карданд. ба хотири чӣ? ба хотири он ки Наврӯз ин андешаи нек, афкори нек, рафтори нек аст. ба ҳамин хотир. ташаккури зиёд. дар робита ба нақшаи чорабиниҳое ки аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи чорабиниҳои ҷашнӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз таҳия гардидааст, кадом чорабиниҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар назар дошта шудааст?
واقعا طبق نقشه که از جانب کمیته کار با جوانان آماده شده است در تمام قلمرو کشور چورابینی گوناگون ورزشی و فرهنگی دایر می‌گردند ولی باید ذکر نماییم که در برابر چورابینی که از جانب مقامات رسمی دایر کرده می‌شود خودی جامعه مردم نیست به طور خودجوش چورابینی گوناگون دایر کرده ایستاده است که این باعث فرهماندهی ما است. واقعا هر جایی که ما نکی سفر میکنیم میبینیم که ایده مردم چورابینی گوناگون خاصه گوشتینگی سنتی مردم تاجیک رو دایر کرده است که ایده مردم بسیار تماشا میاد. واقعا تمام چورابینی های ورزشی که در کشور دایر میگردد و خاص بچه عنعنه جشن نوروز ببینید فرهنگ صلح دارد. دو تا همتن با هم گوشتین میکنن یعنی که مسابقه میکنن و در آخر با دست هم میفشارن که این نیاگانی مونه که فرهنگ نیاگانی ما ترغیب میکنه که فرهنگ صلح پرورانه است. و دیگر چیزی که من فکر خواستم که در اینجا ذکر نمایم یعنی که چورابینی هایی که ما امروز میکنیم یعنی تاریخ خیلی کلان دارن خیلی زیاد دارن و سیاحانی که میآیند محض به همین خاطر میآیند که میبینن و من اندیشه استاد نیز دستگیری کردنی میخوام که در آینده یعنی که یک مسیر نوروزی باشد چون که هر منطقه ما در تاجیکستان دارای خصوصیت فرق کننده از این منطقه دیگر است و چی خوراک چی چیزو و یک چیز رو یعنی که با وحدت و یگانگی یعنی که جشن نوروز است که همه ما با نوروز میشناسیم. و وقتی که ما امروز تمام چند روزی که ما هم صبحگاهی و هم بگاه سیر سیاحت میکنیم و برای مهمانان و دیگر چیزا برای من خیلی خوشایند بود وقتی که یک نفر مهمانی ما جا میدیم با زبانی دیگر صحبت میکرد در اونجا جوانان ما یعنی که جواباً با اونها گپ میزدن یعنی که امروز باید و حتی قهوه نیز پیشنهاد میکردن که یعنی که فرهنگ مهمانداری ما رو ترغیب میکنن. این شهادت میداد که جوانان ما واقعا هم وطن دوست هستن واقعا هم ترغیب میکنن. این برای ما یک مایه افتخار بود و باورم نمیکردن که کودک خردسال است همگی صنف هشتم تحصیل میکنند با زبان دیگر چندین چیزا یعنی که فستیوالی که از جانب کمیته کار با جوانان دایر گردید برای ما هم آموزنده بود. ما فکر میکنیم که این رو نه تنها در چورابینی های نوروزی بلکه دیگر گونه یعنی که باز دیگر با طرز محتشمتر نیست دایر نماییم. فکر میکنم همه این برکت و اون زحمت های پیشوای معظم ملت است که خیلی که من گفته بودم برای ما ارزانی داده است و ما باید جوانان یعنی که این رو ترغیب کننده باشیم وحدت سرا باشیم و توانیم که برای نسل آینده همه این چیزها رو به میراث گذاریم. بسیار سپاس. این لحظه تماشابینان عزتمند امکان است که در رابطه با تنتنه‌های جشن بین‌المللی نوروز گزارش همکارانمان از شهر کنیبادام منظور شود با هم تماشا میکنیم و پس آن ارتباط ما با شما باز هم ادامه می‌یابد. مرحمت. واقعا تантанаҳои ҷашни наврӯз дар шаҳру деҳоти конибодом ҳафтаи қабл оғоз гардида ҳанӯз идома дорад. хурду бузург дар макони ҷашнгоҳ рӯҳияи идона доранд. тавре мушоҳида кардем дар муассисаҳои таълимӣ идораву ташкилотҳо ҳамагӣ дар алоҳидагии ҷашни наврӯзи оламафрӯзро бо риояи суннатҳои خاصش تجلیل کرده ایستادند. ساکنان این گوشه دیار میخواهند جشن نوروز فرخنده‌پی را به طور خاطرمان تجلیل نمایند. مردم شهر کنیبادام بر آن نظرند که جشن نوروز عالم‌افروز باید همه ساله در سطح بلند تجلیل کرده شود. به اندیشه آنها این امکانیت میدهد که نسل نوروز از تاریخ پرغناوت خود برخوردار شوند و به میراث نیاگان خود ارج گذارند. نوروز بزرگترین جشن ملی مردم آریایی، آغاز سال نو شمسی، پیوندگر انسان و طبیعت، موسم کشت و کار بهاری و از نگاه علمی دقیقترین میزان برابرشوی شب و روز یعنی اعتدال بهاری است که آن را هنوز عمر خیام 1000 سال پیش از این در تقویم سالشماری خورشیدی خود اثبات کرده بود. باعث افتخار و شرفمندی بزرگ است که با شرافت استقلالیت دولتی و با تشبث پیشوای معظم ملت همه ساله سال نو اجدادی ما همچون رمز بهار ایام کشت و کار مردم دهقان با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل می گردد. نوروز سنت های خود را دارد. یکی از معمولترین آن آراستن دسترخوان 7 سین و 7 چین، پختن طعام ملی سمنک است.
سومنک رمزی بهار، رمزی صلح و آزادی است. پس ما را ضرور است که این عنعنه‌های نیک نیاگان را پاس و گرامی داشته، با قدم‌های استوار و بنیادکار و با عزم و اراده نو به شکوفایی تاجیکستان صاحب استقلال خود سهمگزار باشیم. به این مناسبت مردم سربلند تاجیکستان را با جشن نوروز صمیمانه مبارکباد می نمایم. به کشور عزیزم صلح و دوستی و آرامی را تمنا دارم. جشن نوروز مبارک باد. امروز بهار آمد، با خنده نگار آمد، وی از پیکار آمد. نوروزی مبارک باد، فیروزی مبارک باد. بزمی گل در چمنی نوروز است، صوتی گلگوفی کنی نوروز است، تا فلک ها سوخنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. به مرادش همه دل داده رسد، به همه بختی خدا داده رسد، همه در انجمنی نوروز است، تاجیکستان وطنی نوروز است. наврӯз оини бостонии таровату покӣ, мунодии сулҳу оштӣ ва ҷашни ҳумоюни байналмилалӣ ва ваҳдату ҳамбастагии башарият буда таърихи беш аз чандин ҳазорсола дорад ва аз қаъри асрҳои зиёд аз насл ба насл гузашта то замони мо расидааст. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикардам парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. امروز بهار آمد، بر خنده نگار آمد، وی از پری کار آمد. نوروز مبارک باد، فیروز مبارک باد. جشن نوروز مبارک همدیاران عزیز. نوروز عجم عید ملی و عید اجدادی مردم تاجیک به حساب می رود. از پیدایش و تا به امروز یکی از جشن‌های بزرگترین سنتی همه مردم تاجیک و مردم آریای نجات بوده، طی هزار ساله ها ارزی وجود دارد. ما در این جشن یعنی پختن سومنک، لباس‌های ملی، بازی‌های ملی از آن جمله در اینجا همه مردم شادی و نشاط برده ایستادند. جشن ملی نوروز را در برابر مردمان آریای نژاد دیگر خلق‌هایی که با سرزمین بزرگ عجم همیشه رابطه‌های اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی داشتند، با تمام آداب و رسومش همچون یکی از جزءهای ترکیبی فرهنگ ملیشان پذیرفتند که این به شبهه بیانگر مهر و محبت، ترغیبگر نیکی و نکوکاری و بنیادکاری و سازندگی بودن نوروز عجم باشد. نوروز بیا، هر نفست بوی بهار است، رخسار تو آینه گلروی بهار است، هر لحظه خماری تو گیرد جمله جهان را، آن قلب تو آشفته دلروی بهار است. زنگوله بیداری دنیای نوی تو، احیای همه سبزه و گندم و جوی تو. خوش آمدی ای معجزه آرای طبیعت، خوش آمدی نوروز عجم، سال نوی تو. ایام بهار آمد، نوروز مبارک باد، الهام هزار آمد، نوروز مبارک باد. کردیم ویدا با دی، نوشید ز جام می، شادی به کنار آمد، نوروز مبارک باد. با فصل نو آمد بین، این وصل بهارآیین، هم عشق به کار آمد، نوروز مبارک باد. بنگر تو به سین و شین، چون نعمت فروردین، این عام زیار آمد، نوروز مبارک باد. پرواز سخن اینجاست، گلهای وطن اینجاست، شیرم به شرار آمد، نوروز مبارک باد. الکی 30 سال می شود که به همین کسب شغل دارم. اساساً صادرات میکنیم شهر اسفراباد، داخلی شهر خودم میایم، بازار خودم میایم، خانه بودم میایم. من یهان
تاقی‌های نصفره بسیارتر تاقی‌های نصفره صادرات میکنیم. همراهیمون شاگردان دختران یک هفته به 40 تا 50 تا تیار میکنیم. زیاده از 30 شاگرد برآوردن، از 3 دخترم هم به یاردمچی 3 دخترم که تیار میکنیم. حالا که بهارم نگذشت است و بیا بیا بیا، حالا که خمارم نشکست است و بیا بیا بیا، حالا که بهارم نگذشت است و بیا بیا بیا، حالا که خمارم نشکست است و بیا بیا بیا، حالا که به یادی روی خورشید بشم، حالا که به یادی روی خورشید بشم، خورشید حیاتم ننشست است و بیا بیا بیا، خورشید حیاتم ننشست است و بیا بیا بیا. бозам ёдовар мешавем тамошобинони иззатманд барномаи мустақими наврӯзи тоҷикистон аст аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо ва тавассути рақамҳои дар экран буда шумо метавонед паёмҳои табрикии худро ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз барои ҳамватанон ва наздикону пайвандони худ ба унвони барномаи мо ирсол намоед.
инҷо якчанд паём дастрас шудааст. манзур мекунем. файзалӣ ширинзода аз ноҳияи тоҷикобод аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми тоҷикистон ва тоҷикони рӯи дунёро ҳамчунин ҳамзабононро ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз табрик намудааст. нуроншоҳи амрулло аз ноҳияи балҷувон ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷикистонро ба ҷашни байналмилалии наврӯз табрик намудааст. паёми дигар аст аз номи омӯзгор эмомалӣ аз ноҳияи рӯдакӣ. омӯзгорони гимназияи тоҷикӣ русии ноҳияи рӯдакиро ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз табрик намудааст. нафари дигар аз ноҳияи масчоҳ тавассути смс паёмак дархост намудааст ки аз номи оилаи машкшаевҳо тамоми мардуми тоҷикистонро ба ҷашни байналмилалии наврӯз табрик намоем. хуб воқеан ҳам боиси ифтихори мост ки чун фасли баҳор мерасад ҳама ҷо сарсабз мешавад. инқадар боғҳои зебо бубинед ки дар саросари ҷумҳурӣ гулҳои зебо доранд, ин дарахтон мешукуфанд ва ин лаҳзаҳо мо имкон дорем ки аз тамоми боғҳои пургули вилояти Суғд ки дар чанд соли охир ин боғҳо бунёд шуданд дар замони соҳиби истиқлолӣ, як навори зеборо бо ҳам тамошо намоем. пас он боз ҳам суҳбати мо идома хоҳад ёфт. марҳамат.
واقعا هم یوسف اقبال و سعادت بلند ملت تاجیک است که ما همین گونه جشن زیبای با نام نوروز داریم و در نوروز حتما سرود هست، رقص است، بازی است، زیرا به قلب‌های ما تنها شادی و مهر و محبت می‌آورد نوروز. بله دلبر، باعث افتخار و فرحمندی است که در یک فضای آرام و آسوده در دایره تنتنه‌های جشن بین‌المللی نوروز در شهر و ناحیه‌های مملکت چهاربینی‌های مختلف فرهنگی برگزار گردیده ایستادند که این همه شهادت از آن می‌دهد که در تاجیکستان مقدس و صاحب استقلال صلح و امانی پایدار است، وحدت و همدلی پایدار است و این دم و این لحظه ها با سرور و شادمانی می‌سازد. از این آیین سنتی، از این آیین قدیمه با خوشنودی همه جانبه استقبال نمود. تماشابینان عزتمند، این لحظه سرود در اجرای حافظ خلقی تاجیکستان فیضعلی حسن پیشنهاد می‌گردد و پس آن باز هم ارتباط ما ادامه می‌یابد. مرحمت. مژده مرغی چمن، مژده مرغی چمن، فصلی بهار آمد باد، بهار آمد باد، موسمی می زدن و بوسو کنار آمد باد، کنار آمد باد، موسمی می زدن و بوسو کنار آمد باد، کنار آمد باد، وقتی آزردگی